ман бародарам Саидов Толибҷонро, ки дар ҷанги Ҳоҷи Ҳалим иштирок карда буд ва ба қатл расонда шуд, гуфтаниям, ки бародарам бо роҳи фиреби як хел одамои мардуми дурӯғгӯ дар ҳамин роҳ рафта ҷони худро аз даст дод. ба тамоми ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтаниям, ки ба ҳар гурӯҳ ошно нашавед, фикри падару модару фарзандои худро ба ҷо биёред, то ки гумроҳ нашавед. мақсад бародари мо ба роҳи фиреб ҷони худро аз даст дод ва зану фарзандои онҳо ятим монда